ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар назди масҷиди ҳазрати Мавлоно қарор дорем. аз ин тараф роҳ ба сӯи 9 километр мешавад. дар ин ҷо худи масҷиди ҳазрати Мавлоно ва хонаи мӯъззамон дӯстони азиз дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. мана ҳамин блокаш мебошад дӯстони азиз. бино аз 5 ошуна иборат аст. хонаи мӯъззамон дар дуюм ошунаш ҷойгир мебошад. марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафт. мана ҳамин бинои истиқоматӣ. мебурем ба дуюм ошуна. якхонага ба духонага табдил додагианд бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошуна иборат аст. 3 та тиреза дорад дӯстони азиз. нархи хона 185 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат, абзормона шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳаммом ва дар он ҷо ошхона. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. тирезаҳои хона тарафи двора нигоҳ мекунанд. ҷойгир аст дар рӯ ба рӯи масҷиди Мавлоно. масҷиди Мавлоно, мактаб ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. ин ҷо дуюм ҳуҷра. тирезаҳои хона тарафи двора нигоҳ мекунанд ва дар он ҷо худи масҷиди Мавлоно дӯстони азиз. ин ҷо ҳоҷатхона ва ин ҷо бошад ҳаммом. ва дар ин ҷо дӯстони азиз ошхона мебошад, кухни. хона 3 та тиреза дорад. аз ҳамин сабаб якхонага духонага кардан 37 метри квадратӣ. нархи хона 185 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки мо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, боз хотиррасонтон мекунем. ҳуҷҷатҳои хона шартнома мебошад. худи биноям қариб ки ба итмом расидагӣ, фақат таъмири дарунаш мондагӣ тамом. то боздид барои кор. худо нигаҳбон.